салом ва дуруд бинандагони азиз, айни ҳол шумо ҳузур доред дар шабакаи Somon Media. Меҳмони имрӯзаи мо як варзишгари хело ҳам хоксоре ки на ягон саҳифаи иҷтимоӣ дорад, на ягон рақами телефон, ҳатто телефон ҳам надорад. Боксёре ки дар ин ҷода хело машҳур шудааст ва рекорди хуб дорад, Муҳаммаҷон Алиев. В его карьере 66 любительских боев, двукратный чемпион Санкт-Петербурга, в профессиональной карьере 9 боев, 9 побед, 5 нокаутов, ни одного поражения. Уроженец Душанбе, представляющий Санкт-Петербург, Мухаммад Алиев. I don't know how to stop, I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit. Муҳаммаҷон, хуш омадед ба барномаи мо. Хуш омадед ака, ассалому алайкум. Алайкум салом. Каме аз тарҷумаи ҳоли худ бигӯй. Яъне ки дар куҷо, кай таваллуд шудаед, дар кадом оила? 94 сол дар шаҳри Душанбе таваллуд шудем. Оилаи мо оилаи оддӣ, мақсад фақат падарам ҳамин тарафдори спорт, тарафдори мақсад варзиш ки буд. ҳам синни 6 сола 7 солагӣ фақат меомадан нишон медоданда упражнение ки чӣ хеле ки мекунанд спортсмена, чӣ упражнение мекунанд. Ҳавоира саҳар рӯз дамехест, машад нишон медод, ин хека у хека, ҳамин оста. Баъд дар синфи дуюм дар толори Регулян назди операбалет пеш мегуфтанд. Ё зали сафар мегуфтанд ё зали регулян? Зали сафар ё зали регулян. Ана баъд ҳозир хато накунам спирит 55 ҳозир ҳамин хел шуда. Баъд оҳиста яъне ки аз ҳамон ҷо сар кардем. Аз ҳамон ҷо сар кардем, кикбокс машқ мекардем. Баъд ҳамин хел омада дар синни 14 солагӣ рости 2008 буда фикрм 14-15 солагӣ 2008 сол омадем Питер. Уста ҳамин бокса сар кардем. Вақте ки дар ҳамон зале ки мо машқ мекардем, ин ҳақиқатан дада действительно солҳои пеш яке аз машҳуртарин зал буд. Ягон одами мақсад хеле оддӣ простой биёя залда машқ куна, ягон касе хеле намемонданда. Зал, дар дуни зал ҳама як команда буд, як группа, ҳама профессионал буд. Ҳама баромад мекард. Сад дар ҳамин шаҳру дар дигар ҷоҳо, масалан зарубежда. Зале ки мо машқ мекардем, яке аз машҳуртарин спортсменое ки дар ҷаҳон масалан баромад кардагианд. Ин зал дар центри Петербурга да. Фёдор Емельяненко машқ кардагианд, додарашон Александр, баъд Роман Зинцов мегуфтанд. Вай мақсад баромад кардаги, агар дар хотир дошта бошӣ, организация Pride буд Японияда. Ино ҳамаш дар оҷо баромад мекарданд, яким тайёрии чиз зал меомаданд, ҳамин залда машқ мекарданд, тайёрӣ медиданд, қатъи профессионалон. Спортсменои ҳамин зал масалан Денис Бахтов, Александр Котлабай, Андрей Руденко. Ози Андрей Руденко масалан ино ҳамаш чемпион мир да, титулованный боец. Беҳтарин. Ва Муҳаммаҷон мегуфтӣ ки чӣ чиз сабаб шуд ки ту ба бокс қадам задӣ? Яъне ки бо тавсияи падар ё ин ки бо масалан ягон боксёрро дидӣ ӯ ба ту маъқул шуд, тарзи боксаш ва ба ҳамин чиз шавқ пайдо кардӣ? Рости медонед ягон кумир доштӣ шояд? Не, хеле шавқу дигараш ягон чиз набуд дар он вақт. Ма ҳамин зал овардан, вақте зал овардан дадамашон машқ мекард, устод буд, масалан устоди хоксор некем бисёр тамошо мекард, боеца спортсмена тамошо мекард, тарзи масалан ҷумидан, рафтор, кор кардан.
ҳамин чизоша ҳамаша тамошо мекард. Баъд аз худаш хулоса мебурд ки меша намеша, масалан ҳаракат кунем, меша ҳамин одамро подстроить кунем, тайёр яъне кунем. аз худи ҳар як шахс вобаста аст. Бале, бале, ин мақсад як одам ҳаст ки действительно меқапа як чиза, ман мегам ҳамин чиза меқапам, мерам то охира. Ҳаст. беҳтарин. Бале, мо дидем шахсоне ки ҳамчун ҳавастакӣ меомаданд, дуруст пас мерафтанд. Яъне бале, аз худи ҳар як шахс вобаста аст. Ва оиди карьерат каме маълумот бидед. Чанд рекорди касбӣ дорӣ ва чанд рекорди ғайрикасбӣ? Дар любительский ринг 66 бой задем, 6 поражений. 6 бохту, 60 бой дадем, 6 масалан ҷоиза ҷои дуюм, сеюм ёки ничам хечто шуда кардам. Профессиональный рингда 11 бой задагем. 11 бар 0. 11 бар 0. беҳтарин. Ва мегуфтӣ ки аз боксёрҳои машҳур бо кадоме аз онҳо рақобат кардаӣ? Яъне ки чӣ дар спарринг бошад, чӣ дар касбӣ, ғайрикасбӣ? мо медонем ки масалан зале ки мо машқ мекардем центри Питерда, да, ай зал масалан хеле зали кӯҳна буд. Чӣ ном дорад? Боровая, улица Боровая 26-28, кӯча клуб Боровая. Боровая. Яке бисёрш мегӯянд клуб на Боровой. Мо зале машқ мекардем, масалан ҳама профессионал буданд. Як группа буд, мо соати 5 меомадем, то 7 машқ мекардем, 7 дигар группа меомад. Залда масалан ҳама профессионал буданд, соати 5 мо сар мекардем. Ихе набуд ки тура хати як аз дигар хати баймонанд. Ҳама алиш мешуд. Ина бава, ина бава, бава, ҳар кас хати кор мекард. Вақте ки мо тайёрӣ медидем, баъд спарринг партнер хати боксёрон, масалан чемпионо хати ана устод мемон кор кунем, масалан ёд гиря ин касо. Ин барои ҳар як спортсмен медонад ки барои масалан опыти худшай. Яъне ки буданд захира боксёрони машҳур буданд дар спарринги шумо? Буданд бисёр масалан машҳур титулований спортсмен, боксёро. беҳтарин. Дар бокси касбӣ ва ё ғайрикасбӣ шоистаи чӣ гуна ҷоизаҳо шудаӣ? Метавонӣ номбар кунӣ? Дар любительский карьера яке аз турнирҳое ки гузаронда мешуд солҳои 2009, 10, 11 то 2011, аз 2009 то 2011 гап занем хе популярный буд, да? Действительно, вақте мегуфтанд ки турнир памяти или на призы Геннадий Ивановича Шаткова мегуфтанд, мегуфтам мерем. Барое ки действительно ин яке аз турнирҳое ки международни ҳисоб мешавад. Нав вақте ки ҳамин турнирҳо мегузашт, приз медоданд, ҳама чӣ медоданд. Баъд оста ина баробарди чиз карданд, да, как международный бокс класса А. Ба хотире ки ин международный турнир мера, барои чӣ нерхи ҳисоб мекарданд? Геннадий Иванович Шатков дар Олимпиада Италия хати Муҳаммад Али баромад кардага, ҷоизаи дуюм ҷо гирифтага. Аз ҳамон хотир ки ин масалан зидди Муҳаммад Алиев баромад кардага, яке аз номдор турнир ҳисоб мекунанд. Яъне ки чемпиони ин турнир 3 карат шудем, масалан 3 карат чемпион. 3 сол подряд, да? 2009, 10, 11. Аҳсан. Ин турнирро мо гузаштем, масалан баъди ин турнирро буд чемпионат город шаҳр сар мешуд, Санкт-Петербург, инҳоро баромад кардем. Баъд чемпионат Россия рафтам, дар чемпионат Россия ҳисоби ки одам бисёр буд, ними бисёри одаморо мақсад чиз карданд, да, рад карданд, гардондан, намондан баромад кунӣ дар чемпионат Россия. Агар мақсад моро мемонданд, имконият буд мемонданд, баромад мекардем. Як бигем ки як достижение дигар монда, мақсад умедвор ҳастем ки мешавад, агар ки
шавқу ҳаваси шумо бошад ва муҳаммадҷон мегуфтӣ ки дар зиндагӣ ғайр аз бокс боз ба чӣ корҳо машғулӣ? غیر از مثلا ورزش با چی کارو مشغولیم ما راستی کارخانه هست اینجا مثلا همیشه کار بوری گپ زنیم بیزنس ده بیزنس مثلا پدری ما که مثلا در همین ساحه هم هستن як бизнесмен предприниматель ما مثلا دستگیری میکنیم یعنی یاردамчии падар خیلی گپ زنیم میشه یاردمچی پدر مثلا بسیار کارو همه با هر یک کار مشغوله بعضی اگر ما دونیم اویده هر یک کس با کار خودش مشغوله یک نفر باید همه کاری خونه را هوای کنند مثلا تو روی میکن рав вай кора бин рав ин кора бин дигар короша бин беҳтарин. ва муҳаммад мегуфтӣ ки тақрибан тӯли 3 сол мешавад ки баромад накардаи сабаб дар чист, яъне сабаби пулию молӣ ё ин ки сабабе ки пешниҳодҳо намешаванд ё ин ки мешаванду писандиту нест маблағаш кам? не рости соли 21 сол агар хато накунам охирон баромаде ки кардем мо дар Москва بعد 3 روز و 4 روز مده مثلا приглашение контракт کردن از امریکا خب ما حجت‌ها رو جمع کردیم رفتیم وطن посольство امریکا در посольство در اومدیم کاغذها رو دادیم همش دیدن خب گفتم ما شما در почтатонда сообщение رو میکنیم یکی زنگ میزنیم تون ما ждат кардим як моҳ ду моҳ гузашт ягон гап хабар нашуд баъд омадем Санкт-Петербург моҳи ноябр 21 сол занг задам ки смс рӯй кардан дар чиз ки мақсад агар шумо тайёр бошед ҳамун рӯз даташа мақсад мо мемонем собеседование биё ки баъд дигар падар хай гап задем مثلا چی میگن چی سوید میتند که همین در کار هست آینده در رفتن یا در کار نیست از حسابی نه که مثلا وای پولی نقض میتونه و رویمو آنمو امریکا میریم وای خیلی گپ خبر نیست یعنی که دوراندش بوده فکری چیز برای که ما уже چند سری سال در همین شهر مقصد کلان شدیم بسیار چیزا رو مقصد دیدیم و بسیار مقصد شناسا پیدا کردیم بسیار رفت آمد خطی آدمایی که постоянно руси хати бигем движение данда постоянно ҳаракат мекунад ҳар як кор хати вақте ки ту бисёр хати инро рафтомад мекунӣ дудугирифт мекунӣ шинохез мекунӣ суҳбат мекунӣ ана як бора исто фикр ки ту масалан Америка мери дигар континент бери ягон одам нест مثلا یه آدم دو آدمی که هسته تو نمیدونی просто مثلا تو как шинос да уже فرید که اومده دیگه کیه تو کارت چه زال خونه یعنی که با این بقال رسولی با این پریمه تیار نبودید نه وقتی ما تیار بودیم از حسابی که پدر همه پدر غمخوره همه پدر مثلا در فکر فرزند ما میتونستم فکر میکنم که با پدر شما پیشان آمد و نخواست که شما روید شما رو درک کردید و گفتید اگر بگیم با ایخی اگر گرفته مونیم با فکر من خب بله که پدر مثلا میخواست که در نزدی وای باشون در شما یک پسر هستید؟ یک پسر هستم بهترین از همون حساب خیلی ما رو فکر کردیم گفتیم هیچ گپ نی اگر اون دراز باشه ягон вақт мерем бибинем насиб. Агар баъд аз ҳамин барнома ягон сарпараст ва ширкате ба ту эътибор диҳаду туро даъват кунад бо шароитҳои хуб муайё кунад яъне ки бо толор бо маблағ бо сару либос ва контракт розӣ мешавӣ бармегардӣ ба спорти профессионалӣ?
албатта барои чиз не сад мо иқа сари сол ҳаракат кардем иқа ҷумидем масад мехостем ки дар масад ту чӣ хел гап занем дар ҷодаи худ муваффақ шавӣ. аку бигем ки моро мехостем хеста оста моро популярни шавем масад не аз ҳисоби не ки ҳама моро донаму масад ана бигем хеле крутой зисем не аз ҳисоби ки вақте мо ҳамин варзиша ҳамин види масад спорта гирифтем рафтем масад 1 сол 2 сол боша майли қариб зиёда аз 10 сол масад мо масад дар ҳамин спортем. ту медонӣ ки ҳамин қа ҳаракат кардӣ ҳамин қа ҷумидӣ бояд як масад результат боша ку масад достижение ты достиг русо мега ку достигся вот такого уровня да или там вот он там прям абсолютный не остановился на достигнутом. Да. Ну, мегам мо мақсад просто да байни раҳ партофтем да ми чиза. Яким агар ихе имкониятҳо ихе чизо боша, албат мерем, барои чӣ не? Каме маълумот биде ки мақсад агар як варзишгар як боксёрро ба бокс даъват кунанд, гӯянд ки фалонӣ рақиби ту мешавад, барои тайёрӣ дидан ба бокси профессионалӣ чӣ қадар муҳлат лозим, чанд қа вақт меравад ки боксёр тайёрии хуб бинад то ки бар ин барояд? Агар хай постоянно масалан дар вақт постоянно залда бошам машқ да тайёрӣ обычно просто тайёрӣ дидесам масалан бе ягон весогонка бе ягон масалан хеле бигем лишний может быть саволат правильно чиз кунем так савол агар соперник кӯбига намеоям хай 2 моҳ 2.5 моҳ дар кор барои агар ту постоянно масалан залда ҷумида бошӣ машқ кардеса агар яъне ки доимо регулярно ест агар ту зал омадеса бошӣ регулярно постоянно машқда бошӣ 2 моҳ ба фикри ман 2 моҳ барои нағз масалан ту 3 сол қариб танаффус кардӣ ба ту чанд қа вақт лозим аст барои ту ба қалби русугем ба форма биёрӣ, яъне ки гӯё ки ман тайёр ҳастам бар ринг бароям. барои яъне ки на фақат бар ринг барои, балки барои ғалаба барои чанд қа вақт лозим мешавад? ками кам аз 4 то 6 моҳ 4 то 6 моҳ муҳлати хеле некем вай чиз худ масалан завис мекунад чанд қа ки желание боша чанд қа ки ҳаракат кардӣ в течение муддати масалан кам да метавонӣ форма омадан айвай камтар метавонӣ агар ки ихе спокойном темпе гап занем спокойном темпе он ҷумидан хе пухта нагрузка те ғам те оста да по самочувствию мегӯям ку вот по самочувствию агар машқа сар кунӣ ҷумидан гири ҳаракат кунӣ то 6 моҳ хе бига ҳаракат кунам тез формада биём масалан желание боша прям желаниям хес бигем желаниям хе ҷӯшидесай да короче дар гирифтесай ки ман ина тамом тайёр мешавам тайёрӣ мебинам бой инам зависит аз соперник мекунад смотря чӣ хел соперника масалан какой у него рейтинг статус не статус есть нет дисусу хай чӣ хел спортсмену бояд дисуша калон бинанд ку полностью ту изучат мекунӣ соперникта меган ҳавай одамай тамом дуромадӣ тамошо кардӣ боиша изучат кардӣ мебинӣ и агар ки мақсад тарафҳои суст тарафҳои агар ки ту дидӣ масалан уровни вая аз худ мақсад хулоса бурӯе ки вай мумкин нисбати ту камтар чизи зиёдай да таҷрибааш барои авай бояд ҳаракат мекунӣ ки больше мақсад опыт дигаш набирад кунӣ ки камтар хотя бы на уровне ҳавай хези в течение ҳамин қа монда баъде ки баромадӣ
ҳамаш дигар дар дасти Худое. фаҳмо ва Муҳаммад мегуфтӣ ки чӣ тавре ки ба ман гуфтанд дар ин толори шумо варзишгарони хеле машҳур машқ карданд ба монанди Ҳабиб Нурмагомедов бо ҳамроҳи тимаш чандин бор омадааст ва бо шумо бо падари шумо муносибату муомилаи хуб дорад. Кадом вақте ки ба Питер ояд ҳатман ба аёдататон меояд. Ин гап то чӣ дараҷа рост аст, яъне ки ҳақиқат дорад? Ба ғайр аз Ҳабиб боз чандин варзишгари дигарро номбар карданд. Рости ин корро соли 2010 сар шуда, вақте Ҳабиб қатъи Ислом Питер омаданд, дигар зал дамаш мекарданд, ман мешуфтим мегуфтанд. Баъд вақте ки баромад мекардем ки тайёрӣ медидам, бисёр вақт меомадан иҷа дар иҷа мақсад капелница мемонданд, тайёрӣ медиданд. Хай бигем ки проживаниешон ҳамихе бисёр мақсад фарқ надошт. Вай меомад медромад кафе медромаданд мехӯрданд ва ёда ин ҷои таъриф нест, ин ҷои ягон чиз нест ки просто яъне гӯем ки ҳамин одамгарӣ аз инсон фақат ҳамин одамгарӣ шуд, як сифати хуби одамгарӣ. Як нафар дар як муҳити зист одат мекунад. Гӯем дар Тоҷикистон одат мекунӣ, вақте ба Федератсияи Русия меоӣ, ҳатман ту ҷустуҷӯ мекунӣ як муҳитро ки атмосфераи Тоҷикистонро дошта бошад. Мақсад ошхонаҳо, қаҳвахонаҳои аврупоӣ бисёр ҳастанд. Ба ошхонаи миллии тоҷикӣ меравӣ, онҳо ҳам фикр мекунанд ҳамин атмосфераи худро дар ҳамин Санкт-Петербург дар толори шумо ёфтанд. Бале, аз кадом ҳисоб? Аз ҳисобе ки падари мо ки бисёр шиносошон ҳастанд, бисёр бувши спортсменҳо ки буданд, ино пеш агар донем M1 Global организация буд, иҷа хато накунам президенташ Владимир фамилияш ёдам биромад, ҳамин кия Фёдора спонсорш да, пастайни боёж ҳастаи марда кастум пуштагӣ. Ана ин малиутин дига байцо онҷа машқ мекарданд, баромад мекарданд, Америка мерафтанд. Баъд ин Ҳабиб қатъи шинос шуд Питерда. Баъд хай мепурсанд вай чӣ хеланд, куҷо ҳастанд хе инсоно, куҷоро ин мақсад хӯроки хеле куҷоро тавсия медиҳед? Вай ки инсон ҳамхе инсони хуб буд, гирифтан овардан пеш дадамшон, гуфтанд ки дадамшон ҳамхе бачаҳо ҳастанд, ино Ҳабиб. Яъне он замон Ҳабиб на он қадар машҳур буд? Не, вай чӣ хе гап занем, ин ҳами организатсияи M1 да ё ки дигааш да баромад мекард, фарқ надошт. Пули нағз ё ягон чӣ мегуфтанд, баромад мекард. Дар Украина баромад кард, ага бисёр чанда боиша. Ҳамиҷа ки омада иҷа мақсад шинос карданшона, аз ҳисобе ки мақсад ино ҳамиҷа да истодану машқ карданд, вақт гузаронданд. Аз кадом ҳисобе ки ино да мақсад наздик буда, яъне ҳамон атмосфере ки меҷустанд дар ҳамин ҷо пайдо шуд. Феълу фаъоли мақсад одамое ки ҷа кор мекарданд гиду атроф ва ёда маҳқул шуд. Ҳамон ҳисоб ино истоданд, хеле вақт мақсад меомаданд, пастайни рафт омад мекарданд. Баъд падаршон фаҳмиданд ки мақсад ҳамихе инсон ҳастай, дидеса дастгирӣ кардеса ё одам кардеса мақсад ягон чи талаб намекунанд. Рости ин ҷои таъриф нест. Мо ягон мақсад ҳамин спортсмен ҳамин одамо мебиён машқ мекунанд, мо дашти бовар кунӣ ҳамяхеша баъзеша намегем ки бача пули машқа чӣ хел мекунӣ. Лекин ҳамон пули машқ мо дар кор нест. Устод тренере ки мақсад тайёр мекунадшона, мақсад дарс мегузаронад, баъзеш мебиём мега хай мехе машқ мекунам бисёр мақсад ин як ҷое ки мақсад медонӣ ихе агар бигем як ҷои сағирапарвар да короче. Барое ки бачаҳо мебиёнанд машқ мекунанд,
падари ман мебинам масалан машқ кариса ҳаракат дорад, сразу гав мезанам, мегӯяд ягон чи дар кор нест. ҳамин ту машқ кӯ, ҳаракат кӯ. Барои аввал ҳамин ҳисоб ҳамин хел ҷое ки касе мебиё акӯ намедонам. Масалан ҳамин карага ки мебиё одам сразу мечаспад ҳаминҷа. беҳтарин. ва дӯстони азиз, хоҳишмандони муҳтарам, агар хоҳиш дошта бошед, метавонед бо ҳам муроҷиат кунед. суроға ҳамроҳи рақамҳои телефон дар рӯи экран аст. ва муҳаммадҷон дар охир мегуфтӣ ки ҳастанд шахсоне ки рӯҳафтода мешаванд, яъне ки як бор мағлуб мешаванд, ду бор рӯҳафтода мешаванд ва ё як чӣ монеъ мешавад, кор ва ё шароити бад монеъ мешавад, аз варзиш даст мекашад. онҳоро метавон як мотиватсия, як нерӯи рӯҳонӣ бидиҳӣ. чӣ кор бояд кунанд ки муваффақ шаванд? ин ягон ҷои чизе нест. ака ростӣ як бор ду бор бой метӣ, зиқ мешӣ, ана мегӯям вай хешуду хешуд. Одам ҳаракат кардан дар кор. Ҳаракат ки кардӣ, худут ҳаракат кӯ. Бо масалан хел биё бой доди, хел биё пагашдам зал биё, машқ кардан гир. Ҳама одамое ки дар гирд атрофта ту мебинӣ, масалан иниш масалан савет медиҳӣ, вай иниш дастгирӣ мекунад. Дастгирӣ кардан, совети хуб додан, ту бояд масалан худут уже ҳаракат мекунӣ, ту уже қувват додистанда. А баъзе ҳаст одамое ки чун мекунӣ партуша, вай хеле фалоне беҳмадоне гуфта фаҳмидӣ ака. ҳамхел одамо агар дар гирди ҳамхел масалан спортсмен бошад, вай конечно не то что вай баромад мекунад ки дига чи. Вай ҳамахел психологически ҳама одам вай уже шикаста мешавад, конечно. Барои вай агар имконият боша, гирди атрофи худа одамои назм, одамои дуруст масалан бошанд, қатъи ва ё дастгирӣ кардан. Хеста ҷумида несмотря ни на что, гуфт я просто рафтан дар кор, ҷумидан дар кор, ҳаракат кардан дар кор. Оста оста результат сразу намебиё. Постепенно оста оста омад ки диди ҳаст, заниши тамом. Ман тайёрам, баромад мекунем карад ки бириди боз зиёдтар пайдо мешавад. беҳтарин. муҳаммадҷон, миннатдорем ки таклифи моро рад накардӣ ва барномаи омадӣ. ба ту бурдбориҳо худо кунад ки ба ҳама қуллаҳои баланд бирасӣ ва мо баъд аз чемпион шудана, чемпионе ки камарбандҳоро мегирӣ, боз ҳам хешта мусоҳиба кунем. Ба ту барори кор ва бурдбориҳо боз ҳам хушомадӣ. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things. Бародарони азиз, бародарони гиромӣ, агар шумо ягон ҷашну маърака доред, тӯю анъана доред, метавонед ба операторҳои мо муроҷиат бикунед. дар хидмати шумо ҳастанд, бо сифати аъло, бо техникаи замонавӣ хизмати шуморо буд мекунанд. рақамҳо дар рӯи экран. агар аз номи шабакаи мо Сомон Медиа гӯед, кори шуморо боз ҳам зудтар буд мекунанд.